14 августи соли равон аз ҷониби ширкати қуллаҳои тоҷик дар мавзеи сайёҳию кӯҳнавардии Москвина нахустин лагери кӯҳнавардӣ бо дорои шароит ва хизматрасонии муосир таҳти унвони қуллаҳои тоҷик ифтитоҳ гардид. Бо назардошти он ки то расидан ба лагери мазкур роҳи заминӣ мавҷуд нест, масъулин парвози чархболро ба роҳ мондаанд. Наша компания будет заниматься полным спектром оказания услуг для альпинистов. Это встреча в аэропорту Душанбе, международном аэропорту, логистика до аэропорта Джиргаталя, Лахша. И получается, уже в самом аэропорту Лахша альпинисты будут садиться в вертолет. Вертолет будет перевозить их на эту поляну. طبق اطلاع مسئولین ساختمان لاگر قله‌های تاجیک اولهای ماه ایول سال 2020 شروع گردید و در یک مدت کوتاه با زحمت و تلاش‌های زیاد متخصصان و مسئولین به یک موضع زیبای سیاحت کوهنوردی ناتکرار تبدیل یافت. نخست در موضع مسکوینا میدانچه فرود آمدن چرخبال ساخته شد که در آن امکان فرودایی به خطر بوده انتقال بار به مراتب زیاد است. برای مهیا نمودن شرایط بودوباش در این موضع با استفاده از راه هوایی 150 تن مساله ساختمانی آورده شد. Те, кто были задействованы в строительстве этого лагеря, должны были перевозиться на вертолете. Это, во-первых, очень тяжело и достаточно дорогой вид работы получается, потому что порядка 150 тонн строительного материала в течение 40 дней мы перевезли на вертолете. баҳри таъмини парвози бехатар бо аэронавигатсия системаи алоқа насб карда шудааст ки айни замон дорои мавҷи маҳворавӣ мебошад. Установлена радиостанция коротковолнового диапазона, это для связи с Таджик аэронавигацией, куда мы передаем фактическую погоду на поляне Москвина. Это нужно для вертолета. Мы передаем 9 параметров. дар ин давра ҳамзамон баҳри будубош ва табобати кӯҳнавардон, роҳбаладон ва кормандон бо истифода аз масолеҳи сохтмонии металлоконструксионӣ бинои наву замонавӣ бо дорои 100 кати хоб сохта шуд. дар ин баландӣ бо тасаввур кунед ҳозир барқ 24 соат дар як шабона рӯз кор мекунад. барқ ба хотир ки барқ аз офтоб гирифта мешавад, баъд оби гарм аст инҷо, ҳатто ҳамом дуруст карданд. дар ин хонаҳо хеле шароитҳои хеле хуб муайё шуданд ки ман бовар кунед дар ягон лагерҳои байналмилалӣ надидам. дар дохили бино ҳамаи шароити маишӣ аз қабили ошхона, ҳуҷраҳои истироҳатӣ, ҳаммом, ҷои шустушӯи либос, ҳуҷраи тиб ва дигар шароити лозима муҳайё карда шудааст ки ҷавобгӯи меъёрҳои байналмилалӣ мебошад. дар лагери қуллаҳои тоҷик кору фаъолият мекунам. барои ёрии аввалин расонидан дар ин ҷо тамоми таҷҳизотҳои тиббӣ муҳайё карда шудааст. ҳоло бинои мо дар ҳолати хуб қарор дорад. мо айни замон тайёр ҳастем барои қабули меҳмонон. аз масофаи 500 метр кашидани хати оби нӯшокӣ, насби панелҳои офтобӣ ва дастрас намудани муҳаррики дизелӣ ҳамчун эҳтиётӣ аз шароитҳои дигари фароҳам гардида ба шумор мераванд. ҳангоми корҳои сохтмонӣ 60 нафар сохтмончиёну мутахассисон ва 6 ҳайати ҳавонавардони чархбол ҷалб гардиданд. новобаста аз шароити кӯҳсор барои сохтмончиён тамоми шароити лозима муҳайё буд. нафароне ки бори аввал ба ин мавзеъ ташриф овардаанд, таассуроти нотакрор доранд. Территория лагеря компактно расположена и обладает всей инфраструктурой для того, чтобы комфортно обеспечить свой отдых в сезоне для альпинистских восхождений. мавзеи Москвина дар қисмати шарқу ҷанубии ноҳияи Лахш ҷойгир буда бо дорои табиати нотакрор, кӯҳҳои сарбаафлоки барфпӯш ва имкониятҳои зиёди сайёҳии кӯҳнавардӣ дар ҷаҳон беназир аст. дар қафои мо қуллаи Исмоили Сомонӣ аст ки он 7495 метр баландӣ дорад ва дар бағали он қуллаи Душанбе агар дида бошад, қуллаи Душанбе 7007 метр баландӣ дорад. баъд агар қуллаи сеюм ки мо мебинем дар самти чапи мо, ин қуллаи Пер де Куберден аст ки 5780 метр баландӣ дорад. аз ин бари мо қуллаи Воробьёв аст ки 5710 метр баландӣ дорад. баъд дар бағали он як қуллаи сафеди зебо ки ҳаст, он аз 2009 сол қуллаи Озодиро гирифтааст ки баландии он 6230 метр аст. алон ҳозир дар қафои
дар ин тараф қуллаи Корженевский ки 7105 метр баландӣ дорад, дар он ҷо аст. Мин 6 қулла дар гирду атрофи мо аст. ҳифзи муҳити экологӣ дар мадди аввали назари роҳбарияти ширкати қуллаҳои тоҷик қарор дошта, баҳри ҳифзи зебоии табиати ин гӯшаи беназири Тоҷикистони соҳиби истиқлол ҳаматарафа кӯшиш ба харҷ медиҳанд. Все условия были созданы для того, чтобы международный турист, приехав сюда, почувствовал все те условия, которые может получить в Непале или в Европе или в бывших советских странах. бо назардошти барои кӯҳнавардон муҳим будани вазъи ҳаво дар ин мавзеъ дастгоҳҳои ҳавосанҷии рақамӣ насб гардидааст. хеле муҳим аст, барои ҳам ҳавошиносон муҳим аст. баъд бо алоқаи дигари мо бо чархбол, вақти чархбол меояд инҷо, мо ба он ҳаворо медиҳем, мегӯем ки самти шамолро медиҳем, ки хеле муҳим аст барои чархбол. аз кадом тараф дорад? Аз ин тараф дорад, аз тарафи Сомонӣ дорад, ё аз поин аз тарафи Фартанбек дорад. барои дӯстдорони табиати нотакрори кӯҳсор бошад, мавзеи махсус бо дорои хаймаҳои муваққатӣ барои аз 80 то 100 нафар муҳайё мебошад. дар ин мавзеъ барои рушди соҳаи сайёҳӣ инфраструктури мусоид аз ҷониби ширкати мазкур фароҳам оварда шудааст, ки дар як вақт метавонад то 100 сайёҳи кӯҳнавардро бо шароит ва имкониятҳои хуб қабул намояд. баҳри боз ҳам шароити беҳтар фароҳам овардан ба кӯҳнавардон ва дигар сайёҳони дохиливу хориҷӣ мутобиқи нақша соли 2021 дар лагери мазкур хати алоқаи мобилӣ ва интернет таъмин карда мешаванд. пас аз анҷоми пурраи корҳои нақшавӣ ва муҳайё намудани дигар шароити лозима, лагери қуллаҳои тоҷик дар минтақаи Осиёи Миёна беҳтарин хоҳад буд.